салом дӯстони азиз, дар навори имрӯза мехоҳам як хӯрдани бомаззаро бо бублик ва гушти қима барои шумо омода карда бошам. чӣ тавре дидед 8-10 дона бубликро дар 1 литр шир яъне тар карда мегузорем ба муддати 10 дақиқа ва дар ин ҷо боша гушти мурғ ва 1 дона пиёзро аз мисаробка яъне хуб мегзаронем. баъдан мувофиқи табу завқмон яъне дӯстони азиз намак, мурч ва приправа, чеснок, зелин ҳамашро хуб ҳамроҳ карда анамихел бубликҳоро аз ду тараф яъне тар мекунем дар шир то ин ки хуб мулоим шавад. баъдан дохили бубликҳоро анамихел бо фарши мурғ яъне пур мекунем. ҳамин гуна дӯстони азиз аз болояш бошад каме майонез мемолем ва каме дигар сир мепошем. мегузорем дар ҳарорати 180 градус ба муддати 40 дақиқа. боиш чиё бошед, моро ҳамроҳӣ намоед.